тамошобинони азизу арҷманд, ассалому алайкум. шоми ҳар яки шумоёнро ба хайру шодӣ мегӯем. умедвор ҳастем ки хуб ва солимед ва чун ҳамешагӣ ҳафтаи як маротиба барномаи тандурустии тавсияи табибонро тавассути телевизиони ҳафт ситора пешкаши ҳар яки шумо мегардонем. хотиррасон намоем ки барнома низ ҳафтаи ду маротиба манзури ҳар яки шумо гардонида мешавад ва рӯзи шанбе низ метавонед такроран тамошо карда бошед. дар ҳар барнома мо бобати як бемории суҳбат мекунем ва мутахассисони варзидаи соҳа, яъне духтурони пуртаҷриба бобати пайдоиш, пешгирӣ ва умедҳои сарзадани ин ё он беморӣ маълумотҳои хешро пешниҳод мекунанд. ҳадаф аз омода кардани ин барнома каме ҳам бошад ҳар яки шумои азизро маълумотдор намудан аст. ва ин шом мо тасмим гирифтем дар меҳмонии барномаи хеш муҳтарама тухтабоева Манзура Усмоноваро даъват карда бошем. духтури амрӯзи занона, ҳамзамон корманди беморхонаи ноҳивии рақами 3 ҷамоати Ҳайдар Усмон мебошад. мавзӯе ки мо мехоҳем тӯли чанд дақиқа бо меҳмони барнома дар суҳбат истода бошем, ин худ модари солим, насли солим аст. тамошобинони азизу арҷманд, хотиррасон мекунем ки ин шом дар меҳмонии барномаи мо муҳтарама тухтабоева Манзура Усмоновна, духтури амрӯзи занонаи беморхонаи ноҳивии рақами 3 ҷамоати Ҳайдар Усмонов мебошанд. ва мо ин навбат тасмим гирифтем бобати мавзӯи модари солим, насли солим суҳбате дошта бошем. ва хуб муаллими азиз, даъвати шуморо ба барнома хушомадед мегуфтем. ва инҷо аз мавзӯи интихоб намудаи барнома низ муаллима бармеояд ки агар модар солим бошад, насл ҳам солим таваллуд мешаванд. ва ман инҷо мехостам андешаи шуморо дар оғози суҳбат шунавида бошем. марҳамат. албатта чуноне ки гуфтед, аз модари солим кӯдики солим ба дунё меояд. барои ҳамин ҳамаи коркунони тиб ҳаракат доранд ки аз модари солим кӯдики солим ба дунё орад. дар марказҳои солими репродуктивӣ ин мавзӯъро бисёр дида мебароем ва дар марказҳои солими репродуктивӣ ҳамаи табибон ҳаракат доранд ки ҳамин ҳам модар ҳам кӯдак солим ба дунё ояд. ва хуб муаллима, ман мехостам пеш аз оне ки чун қайд кардед, агар хоҳем ки насли солим ба дунё ояд, бояд мо чӣ корҳоро анҷом дода бошем ва инҷо низ бовар дорем ки саҳми модарон нисбат ба падарҳо зиёдтар аст. ва пас мо чӣ кор бояд кунем то оне ки дар минбаъда гӯем насли солим аз духтаре ки дар як оила тарбия меёбад таваллуд шуда бошад? албатта чуноне ки ҳамаи мо шумо нағз медонем, пеш аз он ки духтарро оиладор мекунанд, албатта аз муоини табибон, ҳамаи табибон гузаронида шуда пеш аз ҳама саломатии онҳоро ба назар гирифта мешавад. барои ҳамин вақте ки аз муоини табибон духтаронро пеш аз оиладорӣ мегузаронем, ин ба манфиати ҳам мову шумо, ҳам он оилае ки духтар албатта арӯз шуда меравад, ин бисёр хуб мешавад. барои ҳамин пеш аз оне ки масалан оиладор мекунанд, табибон аз муоина мегузаронанд, он бемориҳое ки дар вақти наврасии духтарча дошт ё ҳамон арӯзшаванда дошт муайян карда шуда, баъд пеш аз оиладорӣ табобат карда мешавад. он оилае ки вай ба ҳамон ҷо арӯз шуда меравад, он оила ҳам медонад ки ин духтарак масалан чӣ хел беморӣ дорад. оянда барои модаршавӣ, барои модар шудан, албатта он бемориҳое ки духтарча дорад бе ягон ориза гузаштанаш лозим. барои ҳамин ҳамаи онҳое ки масалан оиладор шуданянд, мо тавсия медиҳем ки пеш аз оиладоршавӣ албатта аз ҳамаи муоини табибон гузашта баъд оиладор шавад. ва инҷо муаллими азиз, дар ҳоле ки духтараке ки гӯем як оила барпо мекунад, аз ташхиси табибон мегузарад, дар баъзан ҳолат мешавад, албатта мешавад, шояд ташхисҳо муайян кардан як намуди бемориро аз ана ҳамон духтараке ки дар минбаъд мехоҳад арӯсак шавад пайдо кардан, пас бояд муолиҷаи пуррагӣ гирад? албатта муолиҷа гирифтанаш он лозим, чунки вақте ки дар вақти ҳомиладорӣ агар ҳамон духтарча ягон хел беморӣ дошта бошад, дар вақти ҳомиладорӣ албатта беориза намешавад. барои ҳамин пеш аз ҳомиладорӣ албатта табобат гирифта баъд ҳомиладор шавад беҳтар. ташаккури зиёд. ва инҷо ман мехостам муаллими азиз
البته بابت مرحله‌های از سرگذرانی حامله‌داری نیز یک اندیشه شما رو شنویده باشیم. چگونه باید باشد؟ باید یگان رژیم معین داشته باشد، غذاهای معین داشته باشد. اینجا شاید ساعت خوابی دراز باشد یا کوتاه باشد. اینجا چیزهای دیگر است. البته در مرحله اولی حامله‌داری ما به همه حامله‌داران توصیه میدیم که تا 12 هفتگی حامله‌داری ترشی فولاد رو استعمال نمایند، چون که این نقصان و نایچه‌های عصبی مادرزادی رو پیشگیری میکند. برای همین تا 12 هفتگی البته همین رو توصیه میدیم. وابسته به عریضه هایی که در وقت حامله‌داری میشود بعد تعیینات خود رو پیشنهاد میکنیم. و چون از روی تجربه های شما بیشتر کدام بیماری ها روبرو میشوند در مرحله هایی که همون عروسک گوییم این مرحله رو از سر میگذرانند و کدام بیشتر است؟ اکنون وقتی که زن دخترک حامله‌دار میشود ما در وقت حامله‌داری اسکرینینگ میگذرانیم از روی استانداردهای ملی. در وقت اسکرینینگ گذراندن اون نقصان‌های مادرزادی که در طفل دیده میشود ما البته پیشکی معین کرده میتوانیم که طفل چه نقصان دارد. برای همین وقتی که اسکرینینگ طفل رو ما معین میکنیم میبینیم بعد به همون نگاه کرده اگر نقصان حاضر بسیار نقصان ها تبابت شونده، لیکن بعضی نقصان هایی که مثلا گیدروسیفلی هست اینها رو برای و اسقاط حمل پیشکی تعیینات میدیم. تشکر زیاد. و خب تماشابینان عزیز و ارجمند بار دیگر شام هر یک شمایان رو به خیر و شادی میگوییم و خاطر رسان مینماییم که این شام در صحبتی ما محترم تختبایی و منظور عثمانوف در دکتری امراض زنانه بیمارخانه ناحیه رقم 3 جماعت حیدر عثمانوف تشریف آوردند و اینجا من میخواستم معلم عزیز اندیشه شما رو بابت باز یک چیز دیگری که امروز بیشتر و بیشتر ما شاید روبرو هم شویم و میگویند که بستری کنانیدن همون عروسکان در شعبه عوارض‌های حامله‌داری در کدام حالت و در کدام مدت، یعنی چند وقت طول میکشد؟ البته بستری کنانی به شعبه عوارض‌های حامله‌داری وابسته به شکایت‌های زن حامله‌دار وابستگی دارد. مثلا اگر در وقت حامله‌داری خونروی از محول دیده شود، بسیار آبی، کم آبی یا اینکه دیگر بیماری ها دیده شود، اگر وابسته به شکایت های زن ما به شعبه عوارض‌های حامله‌داری بستری میکنیم. و اونجا معلم عزیز مهلت معالجه از چند تا چند روز طول میکشد؟ مهلت معالجه این وابسته به شکایت های بیمار و تحلیل های گذرانده ما. و گفته میتوانید معلم کدام نمودی بیماری ها برای همون زنان حامله خطر دارند؟ بسیارتر بیماری هایی که ما اکسره گینیتالی میگوییم انهمی ها بسیارتر خطر در وقت حامله‌داری به زنها رو دارد. خب بینندگان عزیز برنامه رو ادامه میدهیم. خب اینجا معلم عزیز من میخواستم اندیشه شما رو بابت اون فهمیده باشیم که خب بیماری هایی هستند که یک گروه بیماری هایی هستند که میتوان در شرایط خانه یعنی معالجه کرد و بعضا بیماری هایی هستند که یا خودگوییم قسم زیادی بیماری ها هستند که حتما باید زیر نظارت طبیبان باشیم و آیا چنین لحظه ها نیز بودند در تجربه چندین سالینه فعالیت شما؟ یک نفر زنی که مرحله حامله را از سر میگذراند حس کرد در جسم خود دردها رو حس کرد، شاید کم خونی باشد، شاید کم حرکتی باشد، ناراحتی باشد، در جسم خود حس کرد و به این نوبت نگرفت پس از چند روزی دیگر با حالت وزنین‌تر مراجعت کرده باشد. بودن چنین لحظه و حالت ها در تجربه شما؟ البته چنین حالت ها بسیار میشوند وقتی که زن با کمخونی حامله‌داری رو میگذراند. البته هم برای طفل هم برای زن این بسیار یک عریضه ها رو میبرد، چون که طفلی که پیدا میشود البته با کمخونی تولد میشود. برای همین در وقتی تحلیل ها معین کرده می شود که در زن کمخونی دیده می شود، البته اون تعیینات هایی که طبیبان منطقوی یا مرکز های سالمی ریپروداکتیو تعیینات می دهند البته اونها رو استعمال کردنشان لازم.
ё ин ки занҳое ки масалан бо ҳомиладориро бо фишорбаландӣ ва мегузаронанд, албатта дар таҳти назорати табибон албатта истоданашон лозим, чунки вақте ки фишорбаландиро дар вақти ҳомиладорӣ дар вақташ табобат нагиранд ё таҳти назорати духтурон набошанд, албатта дар вақти таваллуд оризаҳои бисёр дида мешавад. ва инҷо муаллима метавонем гуфт ки кадом бемориҳое ҳастанд ки бештар ҳангоми ташхис гузаронидан аз занони ҳомила ба назар мерасанд? албатта ҳозир чуноне ки гуфтим, ин бемории камхуне, баъд беморҳое ки масалан дили қалбу рагҳо дида мешавад, бисёртар дар занҳо вақте ки дар вақти ташхису таҳлилҳо инҳо муайян карда мешаванд, албатта то он табибоне ки ин таҳлилҳоро ташхисҳоро гузарониданд иҷозат надиҳанд, занҳо набояд ки ҳомиладор шаванд, чунки вақте ки бе назорати духтур ё бе таъиноти духтур вақте ки ҳомиладор мешаванд, дар вақти ҳомиладорӣ хавфи баланд доранд, барои ҳамин албатта аз таҳти назорати духтур гузаронида баъд ҳомиладор шаванд беҳтар. хуб, ташаккури зиёд. ва инҷо ман мехостам муаллими азиз бобати бо як суол ба унвони шумо муроҷиат карда бошем ва шояд бештар нафарон низ назди шумо ҳам оянд, назди табибони гӯем духтурони амрози занони низ рафта бошанд ки гӯем ин бенаслӣ аст, яъне оиладор мешаванд, солҳо мегузарад, дар он оила гӯем тавлиди фарзанд ба назар намерасад, дар баъзан ҳолат ҳатто бенаслӣ сабаб мешавад ки оилаҳои ҷавон гӯем бар мехӯранд ва сабабҳои бенаслӣ аз чӣ сар мезананд муаллима? Ташаккур. албатта ин сабаби бенаслӣ барои ҷомеаи мо ин як чуне ки мегӯянд зиёд дорад, чунки агар дар оила фарзанд набошад, албатта дар ҳамон оила ҳис мекунанд ки гӯё хурсандӣ нест. барои ҳамин албатта сабабҳои бенаслӣ бисёр зиёд аст. албатта бенаслӣ ҳам аз тарафи зан, ҳам аз тарафи мард дида мешавад. ё ин ки занҳое ҳастанд ки масалан фарзанди аввалро таваллуд мекунанд, баъд чандин солҳо боз фарзанддор намешаванд, аллакай ин бенасли дуввумдараҷа ҳисоб мешавад. барои ҳамин албатта барои бенаслиро табобат кардан ҳам зан ҳам шавҳар бояд аз назорати духтурон гузашта ҳамроҳ бояд ки табобат гиранд, чунки бенаслӣ чуноне ки гуфтем аз тарафи ҳам зан ҳам мард мешавад. барои ҳамин агар зану шавҳар ҳамроҳ табобат гиранд, ҳамроҳ аз таҳлилҳо гузаранд, ин барои чуноне ки мегӯянд барои табобаташон ҳам осон ва барои ташхис гузоштани табибон низ кӯмак мекунад. ва хуб, инҷо муаллими азиз гуфтем ин лаҳза чун суҳбати мо бобати модари солим, насли солим аст ва чун андешаҳоро атрофи гӯем гузаронидани марҳилаҳои ҳомиладорӣ иброз намуда истодаед ва мехостам фикри шуморо бобати тавлиди тифлон низ шунавида бошем. албатта барои тавлиди тифл ҳамаи оила бояд ки чуноне ки мегӯянд сарҷам бошад, чунки агар дар оила масалан зани ҳомиладорро вақте ки сарҷам шуда ба вай дар вақта аз назорати табибон гузаронида он ғизоҳое ки дар вақти ҳомиладорӣ бояд ки зани ҳомиладор истеъмол намояд, дар вақташ агар қабул карда шавад, албатта ҳомиладорӣ бе ягон ориза агар гузарад, тифл дар муҳлати муайяншуда таваллуд бе ягон нуқсон албатта таваллуд мешавад. лекин дар таҷрибаи кори мо чунин ҳолатҳои низ дида мешавад ки тифлон албатта пеш аз муҳлат таваллуд мешаванд. вақте ки пеш аз муҳлат таваллуд мешаванд, дар вақти ҷамъ намудани масалан ҳолатҳои зан муайян карда мешавад ки зан пеш аз ин низ ҳомиладориашро пеш аз муҳлат таваллуд кардааст. вақте ки мо ба занҳо маслиҳат мекунем ё ин ки суҳбат мегузаронем, ба мо мегӯянд ки албатта ин ҳомиладориам якумин нест, аллакай чорум панҷум ҳомиладории ман аст ки бо чунин пеш аз муҳлат таваллудкунӣ
гузашта истодааст. барои ҳамин ҳамин ин ҳам ягон беморӣ аст муаллима ё на? албатта ин бесабаб нест, чунки масалан агар ягон хел мо мегӯем ки ин албатта вобаста ба масалан кӯтоҳшавӣ гардани ки бачадон. барои ҳамин мо маслиҳат медиҳем ки ин хел беморонро дар беморхонаҳои ва таваллудхонаҳои вилоятӣ таҳти назорати беморон истода ҳомиладоришон дар ҳамонҷо гузаронанд беҳтар аст. барои ҳамин мо бо чунин занҳое ки ба мо муроҷиат мекунанд пеш аз ҳомиладоршавӣ албатта бо табибони минтақавии худ суҳбат гузаронида баъд ҳомиладор шаванд беҳтар, чунки ҳар як навзоде ки пеш аз муҳлат таваллуд мешавад албатта дар оянда беориза намемонад. барои ҳамин вай таҳти назорати духтурон мешавад. барои ҳамин албатта зан агар ҳомиладориашро дар ҳамон муҳлати таваллуд агар таваллуд кунад беҳтар аст. ба инҷо муаллима боз андешии шуморо мехостем атрофи як суоле шунавида бошем. баъзан нафарон мегӯянд ки набири ман таваллуд шудааст 1 килою 800 грамм ва баъзан нафарон мегӯянд ки 2 килою 100 грамм тавлид шудааст ва ин чӣ гуна аст? албатта ин хел навзодон бисёр таваллуд мешаванд. ин хел навзодоне ки пеш аз муҳлат бо вазни кам таваллуд мешаванд. албатта инҳоро дар ҳуҷраҳое ки барои чунин кӯдакони норасид ташкил шудааст дар шӯъбаҳои таваллуд дар ҳамонҷо нигоҳубин карда то он масалан вазни мӯътадиле ки бояд ба навзод бошад дар ҳамонҷо нигоҳубин мекунанд. баъд дар ҷавоб дода дар ҷоҳои истиқомати худ таҳти назорати ҳамон духтурон мебошад. хуб инҷо муаллими азиз тасаввур кардем як зане таваллуд карданд, тифлашонро ба даст гирифтанд ва вазифаи яъне духтурони амрози занона танҳо то таваллуд кунонидани тифл аст ё пас аз таваллуд низ бояд ана ҳамон заноне ки модар шуданд тавлид карданд бояд як моҳҳои муайян бояд зери назорати духтурон истода бошанд? албатта вақте ки таваллуд мекунанд дар шӯъбаҳои таваллуд баъди таваллуд низ он табибоне ки масалан таваллуд кунондан ё албатта таҳти назорати табибони амрози занона занҳо таҳти назорат мешаванд, чунки баъди таваллуд низ оризаҳо дида мешавад. ба модар ё ба тифл? ҳам ба тифл ҳам ба модар. тифл ҳам таҳти назорати табиби минтақавии навзод аст. занҳое ки баъди таваллуд албатта таҳти назорати духтурони амрози занона мебошанд. ташаккури зиёд. ва чун муаллима мо дар қисмати ниҳоии барнома истодем ва дақиқаҳое ки барои мо ҷудо шуда буд ба анҷом расида истодааст ва ман мехостам дар фарҷоми барнома бобати ғизоҳои ҳомиладорӣ низ истода бошед. чӣ гуна ғизо бояд бошад, чӣ гуна реҷа бояд бошад то оне ки наслҳо солим бошанд, фарзанду солим бошанд? албатта чуноне ки дар аввали суҳбат мо гуфта будем, вақте ки занҳо то 12 ҳафтина масалан ҳабҳои туршии фолатро истеъмол менамоянд, албатта бо аминокислотаҳо бисёр бой аст ин ҳабҳо. барои ҳамин то барои бенуқсон таваллуд кардан ҳаминро мо тавсия медиҳем. баъд бисёртар ғизоҳои ширин, бисёртар тармева, бисёртар масалан хӯрокҳое ки бо гречка тайёр карда мешавад бисёртар истеъмол намоянд. барои ҳамин мо ба занҳо тавсия медиҳем ки бисёртар ба ғизое ки дар вақти ҳомиладорӣ истеъмол мекунанд ба ҳамон аҳамияти зиёд дода шавад. масалан ҳозир мо шумо бисёр вомехӯрем ба занҳои ҳомиладорӣ ки хӯроки фастфуд мегӯем, тез омода шаванда ҳамонҳоро истеъмол мекунанд. агар шароиташон боша ҳамонро камтар истеъмол кунанд, ҳам барои тифлашон ҳам барои худашон бисёр хуб аст. ё ин ки нӯшокиҳои газдор бисёртар ҳозир масалан ҳаво баланд шуда истодааст, занҳои ҳомиладор истеъмол мекунанд. ҳаракат карда ҳамонҳоро кам истеъмол карда мана мо шумо ки дар фасли баҳор ҳастиму тобистон омада истодааст, мана тармеваҳо худаш ҷудоан бисёр шудааст. акун ҳамун нӯшобаҳое ки дар шароити хона тайёр мекунанд ҳамонро истеъмол кунанд беҳтар аст.
تشکر زیاد. و خب تماشابینان عزیز و ارجمند، این شام در مهمانی برنامه ما بودند محترمه تختبوی و منظوره عثمانونا، دکتر امراض زنانه بیمارخانه ناحیه رقم 3 جماعت حیدر عثمان. و معلم عزیز در فرجام اگر گفتنی داشته باشید مرحمت امکانیت. البته به همه زنهایی که حامله دارند، به اون زنهایی که حاملگی رو به نقشه گرفتم، خصوصا به همه زنها پیش از همه صحت سلامتی خواهانم، چون که سلامتی زن این سلامتی عائله است. سلامتی زن وقتی که زن طفل به دنیا میآورد این سلامتی جامعه است. برای همین به همه شما صحت سلامتی عمر دراز تنسیتی آرزو دارم. تشکر زیاد برای اشتراکتان عرض سپاس میکنیم. و خب تماشابینان عزیز و ارجمند، با امید خانه آبادی و سربلندی تا برنامه های دیگر خیر و خوش میکنیم. تنسیت و خانه آباد باشید. خیر.